ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, якумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон, яъне ки тарафҳои гранзавод. 4 дар хонаҳа, 4 сотиқи замин, бозорча, аптек дар наздикии хона ҳастай. хона ремонтҳои замонавӣ, кухни, баня, туалет дар беруниш ҳастай. подвал дорад ва калидори дарози хушрӯ дорад. 4 тарафи хона маҳкам дарвоза ҳам дорад. дӯстони азиз, нархи хонара 420 000 сомон мега. боз савдои хуб ҳам мешавад. маълумот кунед касоне ки дӯстони азиз аз ноҳияи Фирдавсӣ мисол хонахар бошед, номери ватсап шумонага иншоалло гуфтагия ки боз аз 420 000 сомон арзони хуб ҳам мешавад. дӯстони азиз, номерҳои ватсап шумонага марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. ана 4 дар хонаҳа, 3 хонааш ремонт кардагия, 1 хона гаш мисол беремонтай. 4 сотиқи замин, 4 дар хона. нархи хонара хулоса 130 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, боз савдои хуб ҳам мешавад. телефонно барои тамос номерҳои дастиш монага 110 04 91 90. маълумот ки аз кашон мисол кардаме ки аз шаҳри Ҳисор хонахар бошед, 4 дар хона, 3 хона барои зиндагӣ кана мисол тайёра медро зиндагӣ мекунӣ. маълумот кунед, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписатсия кунед. раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. дастгирии шумо пешравии мост. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Бохта, яъне ки Қурғонтепа, ҷамоати Бустонқалъа. 3 дар хонаҳа, 3 сотиқи замин. ана ремонти хуба мисол зиндагӣ кана метавонед дар дурунаш. нархи хонара 200 000 сомон мега. боз арзони хуба мешавад. нашои документаш ҳамаш 100% иваз карда мешавад ба ягон квартире ки мисол дар шаҳри Бохтар бошад. маълумот кунед, бо диққат хонара дӯстон тамошо кунед. ана мисол 3 сотиқи замина, 3 дар хона бо ремонтҳои хуб. нархи 200 боз савдо мешавад. телефонно барои тамос, номери ватсапаш занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худашон метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, чормин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар ноҳияи 5, ҷамоати деҳоти намуна, деҳаи Сомониш мегӯянд. 4 дар хонаҳа, 20 сотиқи замин, долон, анҷомхона, аловхона ҳам дорад. ҳавзи 25 тонага дорад. нашоди документош ҳамаш 100%. марҳамат кунед дӯстони азиз, касоне ки мисол аз ноҳияи 5 хонахар бошед, нархаш 175 000 сомоне, боз камтар дигар савдо дорад. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ё ин ки замин, мошин, квартира барои реклама кардан мехоҳед ки мисол фурӯшен шавад, марҳамат кунед, номерҳои ватсаби мо 911 32 43 44 муроҷиат кунед дар ватсап равон ки мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаи хубаш мекунем.
дӯстони азиз, панҷумин эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастай бо нархи арзон. Квартираи фурӯшӣ, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе рӯпарӯи фабрикаи Ширин. Як дар хонаҳо дар якуми этаж, дом худаш 4 этажа мебошад. Дӯстони азиз, дар наздикии хона мактаб, магазин, масҷид, хулоса ҳамаи чӣ ҳастай. Нашоди документош ҳамааш 100%, 22 квадрат мебошад. Дӯстони азиз, нарша 195 000 сомон мегӯяд. Ремонтош хуба. Як дар хона кадме ки аз шаҳри Душанбе мисол квартира гуфтаг биден, ина ҳуҷҷатхона, душ, ҳамаш қонуну қоидааш қатъиян медрои зиндагӣ мекунӣ. 195 та боз савдои хуб мешад. Савдо до дар назди ҳамин хона. Номери ватсапаш 919 51 96 96. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Ховалин, деҳаи Лоҳутӣ. 3 дар хонаҳо, дӯстони азиз, 8 сотиқи замина, 4 тарафи хона маҳкам бо семиблок маҳкам кардагия ва дарвозаҳои навам часпондагия. Нархи хонаро 190 000 сомон мегӯяд. боз касоне ки агар аз номи канали мо гап занад, арзон мешавад. марҳамат кунед, ана хонаро бо диққат тамошо кунед. номерош мондагия, занг бизанед, маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай воқеа дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гулбоз, Навбунош мегӯянд. тарафи манзилҳои нав, канечкаи тангинои 1. аз роҳи калон тақрибан 600-700 метр дурай об надорад, ҳозирашда ба қариби об ҳам мешавад. дар ҳавли ҳавзи обгирӣ нав соз кардагӣ ҳастай. свет дорад, мактаб дар наздикиаш ҳастай. хона нав соз кардагӣ, 3 дар хона алоҳида, кухни алоҳида, баня дар дарунаш медрои зиндагӣ мекунӣ. хонаҳои хулоса, дӯстони азиз, ана хонаи зал 5x3, хонаи спални 4x3, хонаи детский 4x3, хонаи кухни 3x3, баня 2x3, калидор 5x3. нархи хонара 100 000 сомон мега, боз муомила дорад. марҳамат кунед, номерош мондагия, занг бизанед, маълумоти пураниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳаштумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи ҷомиш мегӯянд. дар хонаи дар 4 этаж, нархша 450 000 сомонӣ мегӯяд. марҳамат кунед, касоне ки аз шаҳри Душанбе мисол хонахар бошед, духонага квартира дар доми 4 этажа мисол нархи 450 000 сомон, боз муомилаи хубам дорад. номерои ватсапшон мондагия 537 06 98 80. занг бизанед, маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Қумсангӣ, ҷамоати дӯстӣ, қишлоқи Озодии 2. дӯстон, мисол заминаш бениҳоят калони хушрӯй 55 сотиқи замин, 3 дар хона, 1 ҳамом дар даруни хона ҳастай. 1 ҳамоми дигар дар нотамом, мисол дар берунай. документҳои хона ҳамаш 100% харидесен. мисол хонара ана ремонтош хубан даромада, зиндаги кам метавонӣ. дастарошни хонара фурӯхтан дар кори соҳиби хона ҳам хеле дӯстони азиз қайд кардагӣ ҳастай. мисол номерои ватсапшон, номерои дастишон мондагия кадоме ки мисол хонахар буда, дӯстони азиз, хона ба тамоми шоидош ҳастай. ана 55 сотиқи замин кадоме ки мисол деҳқон ҳастай. ина даромада тамошо кунед, инаҷа душай ва душам хай ремонти хуб ҳастай ва 3 дар хона ҳастай. нашоди документош ҳамаш 100%.
нарша 176000 сомон мега. Дӯстони азиз, боз эълон кунем 176000 сомон хонаҳо мисол дарози хушума. бо диққат тамошо кунед, ина нигоҳ кунед заминаш чӣ қадар калонай. марҳамат ба калона ки мисол деҳқон бошад, боз рафта деҳқонӣ мекунем дар ҳамин 55 содиқ замин. ягон ришқа мекори ё ин ки картишка мекори ё ин ки ягон ҷаҳварӣ мекори, хулоса барои хизмат чизе ки маъқул донай деҳқонӣ карда мегарди. нархи хона 176000 сомон мега. боз муомилаи хуб дорад. ноҳияи Хумсангир, яъне ки ҷайҳун мегуфтанд номи ҷойшонаш. ҷамоати дӯстӣ, қишлоқи озодии 2-3 дар хона 55 содиқ замин. марҳамат ки нархаш 176000 сомони, боз камтар дигар савдо мешавад. дастрочни фурӯхтан дар край, пул дар кори. Дӯстони азиз, номерҳои ватсапшон аз мондагиай. марҳамат кунед занг бизанед, маълумоти пурваниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед ва аз номи канали мо дӯстон ҳатман салом расонед, бо иншоалло ки арзон намекунад. марҳамат кунед, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълонӣ ба як апашкара замин дар кора, замини мисол заминхара як апашка 2 сотиқ замин дар кора аз шаҳри Бохтар, кӯчаи Ғайрат. касоне ки дӯстони азиз мисол дошта бошед дамихали замин аз замин кӯчаи Ғайрат аз шаҳри Бохтар дар он шаҳр бошад, боз хубтарака беҳтар мешавад. 1 сотиқ ё ин ки 2 сотиқ бошад беҳтар мешавад. дӯстони азиз, чӣ қадар ки арзон бошад ҳамон қадар боз хубтарака беҳтар мешавад. марҳамат ба ҳамин аппарат занг бизанед, номерои ватсап монагай. илтимос конкретни мисол заминдоро занг бизанед. илтимос ба ҳамтон илтимос мекунем, кадме ки заминфурӯша мисол замин дорад, марҳамат кунед 2 сотиқ ё ин ки 1 сотиқ занг бизанед, иншоалло ки ҳамин апашка замин харад. хоб дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Тағои Обод. 3 дар хонаҳай ана 5 сотиқ заминай. хулоса нархи хона 199000 сомон мега. аловхона, кухни, ана хулоса ҳоҷатхона бания ҳам дорад. дӯстони азиз, 4 тарафи хона маҳкамай, деҳаи Тағои Обод. 3 дар хона 5 сотиқ замин. нашоди оби сфед ҳечи гуфтагӣ нестай. мисол хай десам дӯстон даромада зиндаи кам метавонед. дар ҳолати хуб мебошад. 5 сотиқ замин, 3 дар хона, нархаш 199000 сомони. номерои ватсап мондагай. занг мезанед, маълумоти бештари хонаро аз худашон метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, Гараутӣ, ҷамоати 20солагӣ. 2 дар хона бо симонблок бардоштагиай. хулоса кришааш часпонагӣ несавад. дӯстони азиз, дар тиреза надорад, коробкаи холия. кадме ки аз ноҳияи дӯстӣ аз тарафҳои Гараутӣ хона кофта савоҷа бо симонблок бардоштагӣ. дар хона 10 сотиқ замин, нархаш 80000 сомони, боз муомила дорад. номери ватсап шумондагӣ марҳамат ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. хоб дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Фархор, колхози Коммунизм. 4 дар хонаҳай 10 сотиқ заминай. ана аловхона, 4 тарафи хона маҳкам, кладовка дорад. аловхона дорад, калидори 8 метра дорад. хона бо хишти пухта бардоштагӣ, ремонтҳои нав. ана 4 дар хонаи 10 сотиқ замин, нархша 195000 сомонӣ мега. марҳамат дӯстони азиз, занг мезанед, маълумоти пурраниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дар паноҳи Аллоҳ бошед, дастгиршон пешавамоз. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.